ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. нашри нави китоби шоҳнома ба ноҳияи Шоҳмансур расид. омодагӣ барои тақсими он дар ин ноҳияи шаҳри Душанбе. гиромидошти Ҳофизи Шерозӣ. ташкили намоиш дар осорхонаи миллӣ вобаста ба осор ва зиндагии ӯ. вусъати корҳои ободонӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе. марҳилаи нави тадбирҳои гулшинонӣ дар ин замина. ҷумҳурияи Тоҷикистон дар байни давлатҳои амтарини ҷаҳон аз рӯи нишондоди ҳуқуқ ва тартибот ки амну субот ва эътимоду боварии шаҳрвандонро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ фаро мегирад, дар ҷойи якум қарор гирифт. ин маълумот дар гузориши пажӯҳишгоҳи амрикоии афкори умум Гэллап оварда шудааст. ба даҳгонаи кишварҳои амтарини ҷаҳон аз рӯи нишондоди ҳуқуқ ва тартибот ба ҷуз аз Тоҷикистон ҳамчунин Сингапур, Косово, Чин, Исландия ва Вьетнам, Норвегия, Австрия, Баҳрайн ва Умон шомил мебошанд. назарпурсие ки дар асоси гузориши Global Safety Report анҷом дода шудааст, нишон медиҳад ки тоҷикистониён зимни гашту гузори шабона ҳеҷ хатареро эҳсос намекунанд ва ба мақомоти ҳифзи тартибот пурра эътимод доранд. ёдовар мешавем ки дастовардҳо дар арсаи байналмилалӣ ва эътироф гардидан аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ маҳсули сиёсати муваффақонаи президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. ташаббусҳо ва иқдомҳои пайвастаи роҳбарияти давлат боис гардиданд ки амният ва суботи сартосарӣ дар кишвар таъмин шуда, нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам боло равад. дастрас намудани шоҳасари безаволи Ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ шоҳнома ба аҳолии Тоҷикистон ки бо иқдоми неки фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав ва бо сифати баланд ба нашр расид, намунаи олии арҷу эҳтиром ба таърихи гузаштаи миллати тоҷик аст. ҳоло корҳои омодагӣ барои тақсими шоҳнома дар ноҳияи Шоҳмансур идома дорад. чопи шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ бо сифати баланд ва тақсим намудани он ба аҳолии кишвар ки бо дастури пешвои миллат президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардид, амали шоиста барои рушди маънавиёти ҷомеа мебошад. ин иқдоми наҷибу беназири пешвои маърифпарвари миллат ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон пеш гирифта шуд ва ҳадаф аз он пеш аз ҳама эҳёи ҳофизаи таърихӣ, густариши худшиносию худогоҳии миллӣ ва эҳсоси ватандӯстию ватанпарварии мардум, бахусус наврасону ҷавонон мебошад. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе низ корҳои омодагӣ барои тақсими китоби мавриди назар дар сатҳи баланд идома дорад. бояд ёдовар шуд ки шоҳномаи безаволи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ бузургтарин ҳамосаи миллии мардуми ориёнажод ва ганҷинаи ҳикмату хират ба ҳисоб меравад. доир ба сифатҳои шоҳнома, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сарсухани нашри нави он аз ҷумла мефармоянд: дар ҳақиқат Фирдавсӣ дар шоҳнома, ки дар ҳеҷ миллати дунё ҳамсанги ин китоб асаре нест, таърихи пур аз шодию ифтихор, комёбию нокомӣ, дарду ормонҳои мардумашро бо хуни дил қаламӣ кард ва ба ин васила таърих, фарҳанг, фалсафа, ҳикмат, қисса, асотир ва урфу одатҳои ориёиҳоро зинда ва пойдор гардонид ва ба хизмати наслҳои оянда гузошт. ёдрас бояд гардид ки ин иқдоми беҳамто ва фарҳангпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари дигар ташаббусҳои созандаашон, аз ҷумла нашр ва тақсими асари барҷастаи Аллома Бобоҷон Ғафуров Тоҷикон ба ҳар як хонавода метавонад баҳри боло бурдани ҳисси худогоҳиву хуештаншиносии ҳар як сокини кишвар хизмат карда, ҷиҳати тарбияи насли бедору созанда ҳамаҷониба мусоидат намояд. ҳофизи Шерозӣ ва ҳунари хушнависии тоҷик зери ин унвон дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ба ифтихори 700-солагии хоҷа Шамсуддин Муҳаммад Ҳофиз, ҳофизи Шерозӣ, намоиши ҷумҳуриявӣ ҷашнӣ баргузор гардид. ин намоиш як заминаи муҳими бозгӯии пайванди таърихи адабиёт ва ҳунари хаттотӣ дар фарҳанги тоҷик мебошад.
дар расми ифтитоҳи намоиши ҷумҳуриявӣ ки ҳофизи шерозӣ ва ҳунари хушнависии тоҷик ном гирифта буд, намояндагон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои давлатӣ, фарҳангшиносон, олимон ва устодони донишгоҳҳои кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. маърузатчиён дар ин ҳамоиши сатҳи баланд бештар дар бораи аҳамияти илмию фарҳангии ҳофиз, забони баланди шеърҳои ӯ, таъсири ашъораш ба адабиёти тоҷик ва нақши хаттотон дар интиқоли ин мерос ибрози назар карданд. Ба назари ташкилкунандагон ин чорабинӣ як бахши муҳими барномаи таҷлил аз 700-солагии ҳофиз дар сатҳи ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ маҳсуб мешавад. Он дар самти баландбардоштани маърифати фарҳангӣ, эҳёи ҳунарҳои суннатӣ ва арҷгузорӣ ба шоирону донишмандони гузаштаи мо нақши муассир хоҳад гузошт. мақсад ва ҳадафи асосии баргузории намоише ки имрӯз дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ба ифтихори 700-солагӣ яке аз чеҳраҳои тобноки адабиёти халқи тоҷик хоҷа ҳофизи шерозӣ баргузор гардид, ин пеш аз ҳама эҳтирому арҷгузорӣ ба ин шахсияти тарихӣ ва ҳамзамон муаррифӣ намудани осори безаволи хоҷа ҳофизи шерозӣ ба қишрҳои гуногуни ҷомеа, махсусан ба насли наврасу ҷавон мебошад. ҳамзамон дар баромадҳо қайд гардид ки ҳофизи шерозӣ яке аз сутунҳои асосии адабиёти форсӣ тоҷикӣ ба шумор меравад. ғазалҳои ӯ аз лиҳози муҳтаво, шакл ва забон ҳамоно миёни мардуми форсизабон ҷойгоҳи баланд дорад. ҷаҳони маънавии ашъори ӯ пур аз рамз, ирфон, муҳаббат ва ҳикмат аст. маҳз ҳамин нукта сабаб гардид ки осори ӯ дар тӯли садсолаҳо мавриди таваҷҷӯҳи на танҳо хонандагони оддӣ, балки хаттотон, мусаввирон ва китобсозон қарор гирад. пас аз анҷоми суханрониҳо, иштирокчиён аз намоишгоҳи ҳофизи шерозӣ ва ҳунари хушнависии тоҷик, ки як намунаи олии ҳамбастагии адабиёт, ҳунар ва тарих аст, боздид ба амал оварданд. он нишон дод, ки ҳофиз танҳо як шоир нест, балки як падидаи фарҳангӣ фаромилӣ ва заминаи муттаҳидсозандаи миллатҳои дорои забони муштарак мебошад. дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мизи мудаввар таҳти унвони мероси адабии Ҷалолиддини Балхӣ ва аҳамияти он барои ҷомеаи башарӣ ба ифтихори бузургдошти Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ бо олимону муҳаққиқони шинохтаи кишвар доир гардид. муфассал дар гузориши навбатии барнома. ضمن افتتاح ҳамоиш ширкатдорон доир ба зиндагиномаи Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ва осори гаронарзиши ӯ дар мавзӯъҳои мероси адабии Ҷалолиддини Балхӣ ва аҳамияти он барои ҷомеаи башарӣ, Мавлоно аз нигоҳи мутафаккирони гузашта ва муосири Шарқу Ғарб, Мавлоно ва шеъри муосири тоҷикӣ, шеърҳои машкуки Мавлоно, як дастнависи бо эътимоди тоҷикистонии маснавии маънавӣ суханронӣ намуданд. آثار گرانمایه‌ای که مولانا جلال الدین بلخی تا به روزگار ما رسانیده است، در تمام دوره بعد از ایجاد، حتی در زمان خود مولانا جلال الدین بلخی شهرتیار گردیده بودند و شهرتیار هستند و شهرتیار خواهند ماند. به خصوص مثنوی معنوی مولانا جلال الدین بلخی که نسخه از آن در 50 جلده سلسله اختران ادب چاپ شده است و 4 دفعه به حروف کریلی تاجیکی، بار اول سال 2001 در انتشارات زمانی تهران به حروف کریلی تاجیکی چاپ شد، بار دوم در قونیه با پیشگفتار حاکم شهر قونیه به حروف کریلی تاجیکی چاپ شد، 2 دفعه در ما چاپ شد و دوره دوم سال 2022 با پیشنهاد، با دستگیری و با کمک محترم پرزیدنت جمهوری امام علی رحمان به چاپ رسید و دسترس خواننده تاجیک گردید. متفکر بزرگ مولانای بلخی در تمامی اقصای شرق و غرب با نظم عالمگیری خود معروف گشته است و شعر و اندیشه‌های فلسفی او را با ذوق و شوق به اندازه خود قرائت می‌کنند. شخصیت و میراث این بزرگوار باعث ایجاد صدها مصوره‌ها از جانب رسامان دوره‌های گوناگون گشته است. همه این گواهی اعتراف مولانا بلخی به حیث یک متفکر و شاعر برجسته در مقیاس عمومی جهانی است. و مثنوی معنوی و دیوان کبیر یا اینکه دیوان شمس تبریزی مولانا جلال الدین بلخی طلبات خیلی زیاد است. این جانب در 800 سالگی مولانا جلال الدین بلخی به همین مناسبت دیوان کبیر یا دیوان شمس تبریزی را در 4 جلدی پره به تعداد 500 نسخه چاپ کردم که این همون وقت الکی دست و به دست
тақсим шуд рафт ва имрӯз мардум ба ин ниёзи зиёд доранд. зеро ҳамин девони кабир ё девони шамси тавризӣ буд ки маснавии маънавӣ эҷод шуд ва ин маснавии маънавӣ шоҳазҳари бузурги адабиёти классикии форсӣ дари тоҷикӣ мебошад. гуфта шуд ки панду андарз ташбеҳи одобу ахлоқ яке аз анъанаҳои хеле қадимии форсу тоҷик ба шумор меравад. мавзӯи инсондӯстӣ дар осори нобиғаҳои ҷаҳонӣ яке аз мавзӯъҳои марказӣ маҳсуб меёбад ва мавлоно низ дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ватанпарварӣ саҳми босазо гузоштааст. ӯ яке аз мумтозтарин талқинкунандагони панду ахлоқ дар ҷомеа ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ таълимоти ахлоқии ӯ сар то сари андешаҳои инсондӯстӣ буда дар он мавзӯи заҳматҳои инсон дар роҳи такомули рӯҳии худ мақоми хоса дорад. тақвияти корҳои ободониву сабзу хӯрамгардонӣ дар гӯшаву канори шаҳри душанбе бо маром ҷараён дорад. сохторҳои марбутаи шаҳриву ноҳиявӣ дар ин замина барои татбиқи нақшачорабиниҳо тадбирҳои иловагиро амалӣ менамоянд, зеро дар 4 фасли сол душанбе бояд шаҳри гулбадомону гулпӯш бошаду макони асосии сайру сайёҳати сайёҳони дохиливу хориҷӣ гардад. гузориш дар ин бора. вобаста ба мавсими сол дар пойтахт гулҳои канори кӯчаву хиёбон ва мавзеъҳои сабзкорӣ иваз карда мешавад, то ки дар ҳама фасли сол пойтахт гулшукуфон бошад. ин раванд ҳоло дар тамоми ноҳияҳои шаҳри душанбе аз ҷониби кормандони сохторҳои марбута ҷараён дорад. масъулин нақша доранд ки гулҳои зебои мавсимиро дар доираи тавсеяи мутахассисон шинонида ба ин васила барои зебоии гӯшаву канори пойтахт саҳм гузоранд. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ва сабзкориву хӯрамгардонӣ имрӯзҳо раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур ба нарм кардани замин ва шиноидани гулҳои мавсимӣ аз қабили хризантема, тагец, виола, петуни машғул ҳастанд. вақти наворбардории мо кормандон дар кӯчаи Садриддин Айнӣ ва хиёбони Рӯдакӣ машғули гулчинонӣ буданд. дар оянда нашунамои хуби гулҳои орӯишие ки имрӯз аз ҷониби масъулин шинонида шуд ба симои пойтахти мамлакат зебоии хусро зам месозад ва дар баробари сокинон, меҳмонону сайёҳони хориҷӣ низ метавонанд аз зебоиҳои шаҳри Душанбе дида намоянд. ҳамчунин дар майдони 80-солагии Москва воситаи орӯишии зебоиро насб карданд ки хело ҳам диққатҷалбкунанда аст. чунин тадбир барои боз ҳам зебо ва назарабор шудани ин гӯшаи пойтахт замина мегузорад. боиси хушҳолист ки дар асоси дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат ва иқдомҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе солҳои охир пойтахти мамлакат ба кулли дигаргун шуда истодааст. имрӯзҳо ки фасли тирамоҳ аст, кормандони соҳаи ободонӣ ба шинонидани гулҳои мавсимӣ ва васлу насли воситаҳои ороишӣ машғул шуда истодаанд. зебоии гулшукуфои Душанбе шаҳр сокинону меҳмонони ин шаҳрро мафтун кардаву ҳар сокини он ифтихор аз ободиву осоиштагӣ мекунанд. баростиги Душанбе тамоман дигар нашинохтам ягон баешта сар карда аз институти тиббии Тоҷикистон то дигар ободӣ болои ободӣ нишастем ҳаволоват бурдем. ҳамин хоҳиш ҳамин дорам ки ҳама вақт Тоҷикистону тоҷикистонон ҳама вақт ҳамин хел гулбарини шукуфон бошанд. мана мо муддати 15 сол мешавад ки дар Душанбе шаҳр набудем. мана бовар кунед ки омадем дар назди бинои опера балети Тоҷикистон бо ҳамроҳи ҳамкурсон нишаста суҳбат карда истодем. ин тараққиёте ки Душанбе ҳаст ҳозир ҳаст дида истодем. бовар кунед ки ягон бор надидем. ҳама вақт ободӣ шавад, Тоҷикистон ба пеш. бояд гуфт ки корҳои ободониву гулшинонӣ дар шафати роҳи кӯчаҳои Аҳмади Дониш, Садриддин Айнӣ ва хиёбони Рӯдакии ноҳияи Шоҳмансур бо маром идома дошта, бонувону мутахассисоне ки дар ин маърака ҷалб гардидаанд, дар як рӯз беш аз 30 000 гулҳои орӯишиву мавсимиро мешинонанд. қайд карданд ба маврид аст ки пас аз шинонидани гулҳои мавсимию орӯишӣ ин мавзеъ ба як макони зебои шаҳр мубаддал мегардад. танҳо моро месазад ки ба қадри ин ҳама ободиву созандагӣ расему барои ба шаҳри сабз табдил додани Душанбе камари ҳиммат бандем. чун дигар рӯзҳои истироҳатии ин ҳафта низ масъулин ва аъзову ҷонибдорони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино ба ҳашараи шанбегӣ баромада дар таъмини муҳити экологии саҳми назараси хешро гузоштанд. дар ин рӯз ҳизбиёни ноҳияи Сино дар минтақаи 11 ноҳия корҳои ободонӣ ва рангу бори деворҳоро ба роҳ монданд. сабзу хӯрамгардонӣ, гулзору шодобкорӣ, зебову ободкории маҳал, кӯчаву хиёбон ва шаҳру деҳот аз анъанаҳои қадимаи мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад.
طبق نقشه چورابینی‌های کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر دوشنبه و نقشه چورابینی‌های کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه سینا جهت وسعت کارهای آبادانی و سازندگی در حدود شهرک و محله‌ها و آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب کارمندان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه سینا شهر دوشنبه در حدود منطقه 11 ناحیه شنبگی دستجمعانه برگزار گردید. در دایره برگزاری شنبگی مذکور حزبیان گرد و اطراف بیناهای استقامتی را از هر گونه پرتاب‌های سخت معیشی پاکیزه نموده در تازه و آزادگی یک گوشه پایتخت سهمگذار گردیدند. اقدام رنگوبارکنی از جانب وکیل مجلس وکیلان خلق ناحیه سینا از حوزه انتخاباتی رقم 26 معروف محمدی زاده راه اندازی گردید. در این روز هر یک نفر اشتراکچی با روحیه بلند و هم‌آوازی از ابتکارات سازنده شهرداری در کارهای آبادانی و تازگی پایتخت اشتراک نمودند. حشر عمومی که امروز تشکیل و برگزار گردید در واقع نشانه واضح وسعت کارهای آبادانی و سازندگی در قلب کشور محبوب می باشد. دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان به نام میرزا ترسونزاده یکی از مؤسسه‌های اساسی آماده‌کنی کادرهای ساحه صنعت و هنر میباشد. گروهی از ختم کنندگان آن بعد سالهای زیاد به دانشکده آمده سالهای دانشجویی خود را به یاد آوردند. دوام فعالیت چندین ساله دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان به نام میرزا ترسونزاده آن را نفران زیادی ختم نموده امروزها در ساختار و مقامات گوناگون کار و فعالیت می‌نمایند. این مؤسسه عالی تعلیمی برای آماده نمودن کادرهای صاحب تخصص در بخش صنعت و هنر کشور سهم نظر است گذاشته است. پس از 45 سال ختم دانشکده گروه از ختم کنندگان آن به این درگاه آمده سالهای دانشجویی خود را که دوره طلایی حیات عنوان می شود به یاد آوردند. مورد ذکر است که در این زمینه ملاقات ختم کنندگان سالهای 1978 1979 و 1980 با رهبرت دانشکده برگزار شد. شرکت‌داران دایر به سالی تحصیل فعالیت دانشکده در 45 سال پیش و دستاوردهای امروزه مؤسسه اندیشه‌رانی نمودند. در ادامه ملاقات ختم کنندگان در تالار کلان مؤسسه ادامه یافته آنها میانی هم تبادل اندیشه نمودند. جای تاکید است که دانشکده سال 1973 در شهر دوشنبه تأسیس یافته است. مقام دانشکده مکتب عالی کسبی بوده دارای اجازتنامه‌های دولتی وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان عاید به حقوق پیشبرد فعالیت تعلیمی در ساحه تحصیلات عالی کسبی و شهادتنامه درباره اکریدیتاسیون دولتی میباشد. با اطلاع مسئولین چنین چاره‌بینی‌های معرفتی و آموزشی آینده نیز تشکیل کرده می شود. در تالار کاخ المپی شهر دوشنبه با جلب 40 دسته میان مردان و بانوان مراسم کشاده‌شوی مسابقه‌های ورزشی از روی نمود والیبال و تنیس روی میز بین کارمندان وزارت اداره‌ها و تشکیلات و مؤسسه‌های جمهوریوی آغاز یافت. جزئیات در مطلب نوبتی برنامه. ҳамасолат дар доираи нақши чорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби ҳайатҳои ташкилоту муассисаҳои ҷумҳуриявӣ немаи дуюми моҳи сентябр мусобиқаҳои варзишӣ аз рӯи намуди волейбол ва тенниси рӯи миз ибтидо ёфта дар арафаи рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи ноябр натиҷагирӣ карда мешавад. чорабинӣ бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфта дар он Зулфиқор Гулаҳмадзода раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат бо сухани ифтитоҳӣ баромад намуд. зикр гардид ки варзиш дар қатори дигар соҳаҳои муҳими ҷамъиятӣ дар рушду такомул ва шахсиятсозӣ нақши бориз дошта то андозаи муаррифгари миллат ва давлат мебошад. мақсади асосии баргузории чунин мусобиқаҳо ҷалби қишрҳои гуногуни ҷомеа ба машғулиятҳои мунтазами ҷисмонӣ, таҳкими робитаҳои дӯстию ҳамкорӣ ва омода намудани заминаи устувор барои варзишгарони касбӣ мебошад. ҷои таъкид аст ки танҳо дар соли 2024 кумита беш аз 3850 мусобиқаи варзиширо бо ҷалби васеъи кормандон ва аҳолӣ аз рӯи намудҳои волейбол ва тенниси рӯи миз ташкил ва баргузор намудааст. мусобиқа бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби кормандони вазорату идораҳо, инчунин ташкилоту муассисаҳои давлатию ғайридавлатии ҷумҳуриявӣ байни мардон ва бонувон баргузор гардида, на танҳо барои рушди волейбол ва ташвиқу тарғиби он миёни кормандон равона шудааст, балки ҳамчун василаи мустаҳкамсозии дӯстӣ ва ҳамкории бештар байни сохторҳои гуногун низ хизмат хоҳад кард. тамошобинини азиз, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоъоти вақт. дар фарҷом бароятон саломатию сарбаландӣ орзумандем. хайр, пирӯзманд бимонед.